Як Анвар гуфтани домод будай, саҳар ай хона мероя, кӯча чӣ хела ҳама воҳима када рафтесай, Мустафои ҷураш мебина. Анварҷон, чо кардӣ, ти чашмут саб? Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёвем, ки ссылка ш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистрация кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Салом, биродарои шери нар, як қиссаи навбатӣ ба хотири шумо. Қисса дар бораи зиндагӣ хуштомар мерава. Қисса рулетка ном дорад. Як Анвар гуфтани домод будай, саҳар ай хона мероя, кӯча чӣ хела ҳама воҳима када рафтесай, Мустафои ҷураш мебина. Анварҷон, чо кардӣ, ти чашмут саб сиё, ти чашм синяк саб сиё, чо кард? Ҳичи, гуфтай, братан, ҳичи накард. Хостум ба як хуштомонумда як халат дидум, хуштомонум қити оштишам, хуштомонумда як халат бихарам, помириться кунем. Хуштоман хоб буд, ҳама хел метир қити қадши чен кеси будум, хес шатта қити зад, гуфт: ман мурдагиам, ки ту маро метир қити чен мекунӣ. Салому алейкум, подписчик ҳои ба дилу ҷон наздики Шермаҳмадҷон. Андрюх ҳамаха мера, хонаш мероя, кӯчаҳои шаҳр, дастҳо дар киса, ҳамаха тумош тумош кесай, як ҷода як афиша мебина. Пеш мера, и афиши чӣ боше гуфта, ҳамита болошта навиштагӣ: пидарасои шаҳри худамон, ном, фамилияи маҳшар навиштагӣ. Гуфта, бия яке бихонам, ай шиносом ягон ту боша. Ҳама хел нигоҳ куда, нигоҳ куда, нигоҳ куда, хонду, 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 ҳама хел хонду, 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 хулоса рақ куместам, хонду, хонду, охирон ном да омадан да як ай пас мӯй ҳама хел машт лома вой мега, ҳама хел нигоҳ мекуна, бо як бор дига сини ҳама одами қифо бедиги нигоҳ мекуна, як бирт янам хел аст, як так сиёчита мести нигоҳ куда, номта бинавис.